салом, бо шумо ҳастам. муаллими фанни физика Мурод Ализода Фирдавс. сар мекунем давоми саволҳои маркази миллии тестиро. аз ин пас сар мешавад саволҳо доир ба қисмати оптика, яъне ки ба қисмати чоруми физика. бинед, дар кадом масофа аз предмети А тасвири он дар оинаи ҳамвор ҷойгир мешавад? як тақсимоти хаткаш ба чанд ба 1 сантиметр баробар аст. дар шарти масъала мепурсад ки дар кадом, бинед, дар шарти масъала мегӯяд ки дар кадом масофа аз предмети А тасвири он пайдо мешавад мегӯяд. яъне ки предмет агар дар А бошад, тасвираш ҳамин ҷо дар куҷо пайдо мешавад. мо аз хусусиятҳои оинаи ҳамвор медонем ки масофа аз ҷисм то оина чӣ қадаре ки бошад, аз оина то тасвир ҳам ҳамон қадар мешавад. яъне ки агар тасвир дар ҳамин рости 0 бошад, дар ҳамин оина ҳам низ ҷисм дар ҳамин ҷо тақрибан қарор мегирад. яъне ки аз ин ҷо то оина худаш чанд сантиметр аст? дар рости 4 сантиметр, бо аз оина то тасвир дар он чанд, яъне ки 4 сантиметр ва 4 сантиметр дар он чанд сантиметр ташкил медиҳад? 8 сантиметр. ба ҳамин хотир ҷавобро мо қабул мекунем чанд сантиметр? 8 сантиметр қабул мекунем. саволи 450. кунҷи байни оинаи МН ва шуои афтанда 30 градус мебошад. кунҷи афтиш шуо чӣ қадар аст? яъне ки мо дар ин ҷо маълум кунем ки кунҷи афтиш чӣ қадар мебошад. барои он мо бояд ишораро донем. хатте ки шумо дар ин ҷо мебинед, ин хатро хатти нормал мегӯяд. яъне ки хатти нормал ҳама вақт чанд градус ҳисоб мешавад? 0 градус ҳисоб мешавад. дар ин ҷо агар кунҷи байни нури афтанда ва сатҳ ба 30 градус баробар бошад, мегӯяд кунҷи афтиш чӣ қадар аст? яъне ки дар ҳамин ҷо кунҷи афтиш баробар мешавад ба чанд? Ба 60 градус баробар мешавад. яъне ки дар ум агар 90 градус бошад, ин қадар 30 градусро ташкил диҳад. аз 90 30ро гирем чанд градусро ташкил медиҳад? 60 градусро ташкил медиҳад. кунҷи афтиш ки мегӯяд, кунҷи афтиш мо ишора мешавад бо алфа. алфа мо ба чанд баробар аст? Ба 60 градус баробар аст. яъне ки агар боз саволро пурсад ки масалан дар ҳамин ҷо боз кунҷи гӯям иникос ба чанд баробар аст? иникосро низ гуфта метавонед, кунҷи афтиш ба иникос баробар аст. яъне ки агар ин ҷо 60 бошад, ин ҷо ҳам чанд мешавад? 60 градус мешавад. ҷавоб мешавад чанд градус? 60 градус. 406. дар расм рафти шуоҳои рӯшноӣ дар шиша нишон дода шудааст. кунҷи иникоси рӯшноӣ чӣ қадар аст? чиро мепурсад? кунҷи иникосро мепурсад. бинед, мо чӣ хеле ки мебинем, дар ин ҷо мегӯяд ки расми шуоҳои нури рӯшноӣ дар шиша, ҳамин ҷисм агар шиша бошад, яъне ки рӯшноӣ аз ҳаво ба шиша мезанад ва таҳти ягон кунҷ чикор мекунад? Мешканад. яъне ки аз рӯи қоида гирем бояд ҳамин хел занаду давомаш ҳамин хел шавад, лекин камтарак наздик шудан ба хати амудӣ, яъне ки ба хати нормал чӣ мешавад? Камтарак мешканад. дар ҳамин ҷо мегӯяд ки дар шарти масъала мегӯяд ки кунҷи иникос чӣ қадар аст. бинед, мо аз шарти масъала медонем ки кунҷи афтиш алфа ба 45 баробар аст. яъне ки агар кунҷи афтиш ки 45 бошад, кунҷи афтиш ба иникос чи аст? Ба иникос баробар аст. яъне ки дар ҳамин ҷо кунҷи иникос низ ба чанд баробар мешавад? Ба 45 градус баробар мешавад. ин қонунро мо аз рӯи чӣ мебинем? аз рӯи қонуни иникоси рӯшноӣ. яке аз қонунҳои оптикаи геометрӣ ҳамин қонун буд. яъне ки қонуни чи? Қонуни иникоси рӯшноӣ. ба ҳамин хотир ҷавоб мо мешавад чанд градус? 45 градус. саволи навбатӣ. 407. шуо таҳти кунҷи 30 градус ба сатҳи шиша меафтад. кунҷи иникоси шуо чӣ қадар аст? бинед, дар шарти масъала мегӯяд ки таҳти кунҷи 30 градус меафтад. агар ҳамин гӯяд ки дар шарти масъала гӯяд ки меафтад, афтидан маънои ҳамра дорад ки шумо бояд кунҷи афтишро ҳамин қадар қабул кунед. кунҷи чиро? Кунҷи афтишро. мегӯяд ки кунҷи иникоси шуо чӣ қадар мебошад. фарз кардем ки агар дар ҳамин ҷо ягон сатҳ бошад, ягон оина бошад, мо дар ҳамин ҷо фарз кардем ки ин хат чи аст? Хати нормал аст. аз ёд набароред ки дар шарти масъала шуморо мегӯяд ки ба сатҳи шиша, боз хиёл накунед ки масалан дар ин ҷо нури афтанда бошад, ба сатҳи шиша мегӯяд ин ҷоро дар назар дорад, яъне ки ин ҷоро дар назар дорад. ин ҷоро дар назар надорад. шарти масъала мегӯяд ки таҳти кунҷи 30 градус меафтад. афтидан кунҷи афтишро дар назар дорад, яъне ки ҳамин алфаи шумо ба чанд баробар аст? Ба 30 градус баробар аст. дар ҳамин ҷо кунҷи алфаи мо кунҷи байни хати нормалӣ ва нури афтанда мебошад. яъне ки кунҷи байни хати нормалӣ ва нури афтанда ҳосил мешавад, ин кунҷро кунҷи афтиш мегӯем. агар кунҷи афтиш 30 градус бошад, кунҷи иникос низ ба чанд градус баробар мешавад? Ба 30 градус баробар мешавад. ҷавоб он мешавад чанд градус? 30 градус. саволи 408. дар расмҳои иникоси нурҳои рӯшноӣ дар оинаи ҳамвори МН тасвир ёфтааст. кадом расм ба тасвири кӯдак дар оина мувофиқ аст? мегӯяд ки кадом расм ба тасвири кӯдак дар оина мувофиқ аст. мо чӣ кор мекунем? бояд барои ин мо намудҳои иникосро донем. намуди чиро? Намудҳои иникосро донем. намудҳои иникос як бор такрор мекунем. чӣ хеле ки дар қисмати оптика гузашта будед. иникос мешавад ду намуд. иникос чанд намуд мешавад? ду намуд мешавад. якум иникосро иникоси оинавӣ мегӯянд. иникоси оинавӣ ва дуюм намудаш мешавад чи? Иникоси диффузӣ. иникоси диффузӣ. дар иникоси оинавӣ гуфта кадом иникосро мегӯяд? яъне ки шумо дар куҷое ки ба ҳамин монанд расмҳоро мебинед, бинед, фарз кардем ба ҳамин монанд расмҳо, яъне ки
пеш аз афтидан нурҳо ба якдигарашон параллеланд. Бинед, пеш аз афтидан дар ҳамин расм нурҳо ба якдигарашон параллеланд. баъд аз инъикос шудан ҳам ба якдигарашон чи аст? дастаи рӯшноиҳо ба якдигарашон параллел мешаванд. яъне ки аз ҳамин ҷо мо гуфта метавонем ки ин намуди инъикос чи аст? инъикоси оинавӣ аст. инъикос чи будааст? инъикоси оинавӣ. хай инъикоси оинавӣ ба вуҷуд меояд фарз кардем дар оинаҳои ҳамвор. хай инъикоси оинавӣ дар кадом оинаҳо? дар оинаҳои ҳамвор ба вуҷуд меояд. шакли ки дар расм мебинем оинаи чи аст? Оинаи ҳамвор. ба ҳамин хотир гуфта метавонем ки дар ҳамин ҷо инъикос ки аст? инъикос чи аст? инъикоси оинавӣ аст. хай инъикоси оинавӣ мо бояд фақат расмшо интихоб карда тамомем. аз 4 варианте ки ҳаст 3 тояш ба якдигар монанд аст. бинед, дар ин ҷо масалан кунҷи афтиш ба инъикос баробар нест, афтиш ба инъикос баробар нест, афтиш ба инъикос баробар нест. фақат дар як тояш дар ҳамин расм, яъне ки ҷавобро мо бояд расми чандум қабул кунем? расми якум варианти S қабул кунем. хай дуюм савол вобаста ба дуюм. дар расмҳои инъикоси нурҳои рӯшноӣ дар рӯи об, дар рӯи чӣ мегӯяд? дар рӯи об мегӯяд. расмро агар бинем дар ҳамин гунҷиш дар рӯи об, масалан дар рӯи об истодааст, инъикосро мо дар об дида истодем. хай кадом расм ба тасвири гунҷишҳо дар сатҳи об мувофиқ аст? мо бояд ба назар гирем ки инъикоси диффузӣ ба вуҷуд меояд дар оинаҳои дурушт. оинаҳои дурушт мегӯем ё ки хато накунем, оинаи чи ҳам гӯем хато намекунем, оинаи дағал гӯем масалан хато накунем, оинаи ноҳамвор гӯем хато намекунем. ва аз ҳама асосӣ бояд донед дар ҳамин об низ, дар ҳамин об худи сатҳи об низ мо инъикосро инъикоси оинавӣ гуфта наметавонем. об агар 100% ором бошад дар ин ҳол, лекин расме ки мо дар ин ҷо мебинем, агар каме аҳамият диҳем, ҳамин ҷо инъикос оинавӣ нест. инъикос оинавӣ нест, яъне об аз ҳисоби ки мавҷ дорад каме ҳамин гӯем тасвирро каме дигаргуна мешавад, дигаргуна мекунад. ба ҳамин хотир мо ҳамин обро чӣ мегӯем? инъикоси диффузӣ мегӯем. дар об ҳамвақт чӣ ба вуҷуд меояд? кадом номуди инъикос? инъикоси диффузӣ. хай аз расмо агар нигоҳ кунем, се вариант 3, 4 ва 2 якхел аст, фақат фарқкунанда варианте. яъне ки бинед, дар ҳамин ҷо кунҷи афтиш ба инъикос баробар нест, кунҷҳои афтиша ба инъикос баробар нест, яъне ки ҷавоби мо рақами чанд мешавад? рақами 1 мешавад. домаш, дар чӣ қадар вақт рӯшноӣ аз офтоб ба сатҳи замин меафтад? сурати рӯшноиро қабул кунед ба ҳамин ва масофаи байни замин ва офтоб 150 миллион километр. хай бинед, ягон ҷой қӣ надорад. формаи суръате ки мо медонем, формаи суръат v баробари чӣ хел буд? s тақсими t. аз ҳамин ҷо мо чиро маълум кунем? яъне ки вақтро маълум кунем. дар шарти масъала суръати рӯшноӣ ҳаст, яъне ки мо суръат дорем, хай масофа низ ҳаст, дар ҳамин ҷо мо масофаро низ дорем. дар шарти масъала мегӯяд ки хай дар чӣ қадар вақт, чиро мепурсад номаълум, яъне ки вақтро номаълум мегӯяд дар ҳамин ҷо. t мо номаълум, мо бояд аз ҳамин ҷо чиро ёбем? t-ро ёбем. хай мо барои ин чӣ кор мекунем? аз ҳамин ҷо агар мо t-ро ёбем, вақте ки бузургиро мо аз махраҷ меёбем, бо бузурги асоси ҷойшон чӣ мекард? иваз мекард. яъне ки s тақсими v. s он ба чанд баробар аст? ба 150 зарби 10 дараҷаи, ана дар ин ҷо каме месем. бинед, 150 зарби 10 дараҷаи 6 километр аст. километрро не аз хотир набароед, бояд мо ҳамин километрро ба чӣ гардонем? ба метр гардонем. яъне ки 150 зарби 10 дараҷаи 6 километр агар бошад, мо ҳаминро метавонем ки ба тарзи осон ин гуна нависем. 150 зарби 10 дараҷаи километр, худи пешванди кило 10 дараҷаи 3 аст. яъне ки 10 дараҷаи 6 аст, бо 3 тои дигар дорад. дар умум мешавад чанд? дараҷаи 9, яъне ки 150 зарби 10 дараҷаи 9 метр. ха 150 зарби 10 дараҷаи 9 метр тақсими суръатамон чанд аст? 3 зарби 10 дараҷаи 8. хай 150 ба 3 чандтоги мерасад? 50 тоги мерасад ва дараҷаи 9-ро ба дараҷаи 8 ихтисор кунем, як ноли дига мемонад. аз ҳамин 0-ро дар бари 50 мемонем, мешавад чанд? 500. яъне ки рӯшноӣ аз офтоб ба замин дар муддати чанд вақт мерасад? дар муддати 500 сония мерасад. 411 савол. мегӯяд шуои борики рӯшноӣ ба сатҳи шиша равон кардан дар расм самти шуои афтанда ва шикасти рӯшноӣ тасвир ёфтааст. нишондиҳандаи шикасти рӯшноиро дар шиша муайян кунед. чӣ мепурсад дар шарти масъала? нишондиҳандаи шикаст мепурсад. бинед, кунҷи алфа, яъне ки ҳамин синуси алфа худаш ба чанд баробар аст мегӯяд? ба 60 градус. мо синуси алфаро аз шарти масъала бинед дар рӯи қавс оварда шудааст, яъне ки ҳамин синуси 60 градусро, синуси чанд градусро? синуси 60 градусро. синуси 60 градусро мо дар шарти масъала ба чанд баробар кардем? ба 0,9. ҳамин гуна мисолое ки дори ба синус ва косинус аст, дар шарти масъала бояд ҳатман биёрад. яъне ки гӯяд ки масалан синуси ҳамин градус ба чанд баробар аст? синуси ҳамин градус ба чанд баробар аст? хай синуси алфа ба чанд? ба 0,9. синуси бинед, синуси бетаро дар шарти масъала аз 0 то 30 чанд градус мешавад? 30 градус мешавад. яъне ки синуси 30 градусро чанд будааст? хай синуси бетаро, яъне ки синуси градус ба чанд? ба 0,5 баробар кардааст. хай ҳамин нишондодо мегӯяд ки чиро маълум кунед? нишондиҳандаи шикастро маълум кунед. яъне ки чӣ номаълум аст? нишондиҳандаи шикаст номаълум аст. барои мисол кор кардан мо истифода мебарем аз рӯи қонуни шикасти рӯшноӣ. формулае ки олим Христиан Гюйгенс пешниҳод карда буд. яъне ки ба тарзи формулаи қонуни шикастро якумор олим Христиан Гюйгенс пешниҳод карда буд. бинед,
n2 тақсими n1 баробари синуси алфа тақсими синуси бета. аз рӯи қоида намуди зеринро дорад формула. баъд аз сабабе ки муҳити якум бисёртар муҳити якумро ҳаво қабул мекунем, дар ҳаво нишондиҳандаи шикаст яъне ки нишондиҳандаи шикасти якум ин ҳамин муҳити якум. инҷо муҳити дуюм фарз кардем. муҳити якум ҳама вақт ба як баробар аст. ҳама вақт не, кадом вақт ки масалан ҳаво бошад, бисёр вақт масалан муҳити якум ҳаво мешавад, яъне ки мо фақат рӯшноиро аз тарафи ҳаво ба ягон ҷисм роӣ мекунем. ба ҳамин хотир муҳити якумро ба як баробар мекунем, дар ҳамин ҷо n1-ро чӣ кор намекунем? Ба назар намегирем. яъне ки n2 баробари синуси алфа тақсими синуси бета. синуси алфа ба чанд баробар аст? Ба 0,9. синуси бета ба чанд баробар буд? Ба 0,5. 0-ро агар ихтисор кунем 9 тақсими 5 чанд мешавад? 1,8. нишонаи шикаст воҳид надорад, ба ҳамин хотир ҷавобмон чанд баробар дем? 1,8 баробар дем. дом дар расм рафти шӯҳо дар шиша нишон дода шудааст. нишондиҳандаи шикасти ин шишаро муайян кунед. чӣ мегӯяд? нишондиҳандаи шикаст мегӯяд. мисол барои шумо намуна мешавад, чунки пешина формулае ки мо наистадем айнан мисли ҳамин кор мешавад. яъне ки чӣ хеле ки мо гирифтем n2 баробари синуси алфа тақсими синуси бета кардем, формулашро менависед n2 баробари синуси алфа тақсими синуси бета. фақат чиро бояд шумо ба якдигараш омехта накунед, яъне ки кунҷи афтишро аз шикаст бояд фарқ карда тавонед. кунҷи афтиш дар ин ҷо ишора шудааст бо алфа, кунҷи шикаст бо чӣ ишора шудааст? Бо гамма ишора шудааст. дар вақти кор кардан фарқ надорад. масалан ҳамин шумо кунҷи шикастро хоҳ гамма қатъи ишора кунед, хоҳ мисли формула агар бета қатъи ишора кунед, фарқе надорад. яъне ки синуси алфа тақсими синуси бета. бета ҳам нависед, гамма ҳам нависед, мушкилӣ нест. инро сахтан кор мекунед. 413. нишондиҳандаи шикасти рӯшноӣ дар ёқут тахминан ба 2 баробар аст. маълумот ҷадвале истода бурда кунҷи ҳудуди инъикоси пурраи рӯшноиро барои ёқут маълум кунед. мегӯяд ки ба чанд баробар аст нишондиҳандаи шикаст? Ба 2 баробар аст. қонуни инъикоси пурра мегӯяд ки ҳудуди инъикоси пурраро маълум кунед. ҳудуди инъикоси пурра яъне ки қонуни барои формула кор кунам мо бояд қонуни инъикоси пурраро формулашро донем. қонуни инъикоси пурра формула дорад синуси алфа баробари 1 тақсими n1. 1 тақсими n. бинед дар ин ҷо 1 тақсими n дар шарти масъала чанд дошта аст? 2 дошта аст. яъне ки тақсими 2 мекунем, ҷавобон чанд мешавад? 0,5. бинед синуси алфа баробари 0,5 аст. агар кунҷро пурсад, мо аз ҷадвали истифода мебарем. яъне ки ҷавоби мо баробар 0,5 дар рости 0,5 кадом кунҷ мувофиқат мекунад? 30 градус. яъне ки ҷавоби мо дар ҳамин ҷо алфаи мо ба чанд градус баробар шудааст? Ба 30 градус баробар шудааст. дамомаш суолҳои назариявӣ. 414 суол мегӯяд шуои рӯшноӣ ҳангоми гузаштан аз ҳаво ба об самти худро наздик шудан ба хатти амудӣ тағйир медиҳад. ин ҳодиса чӣ ном дорад? ин ҳодиса айнан таърифи қонуни шикасти рӯшноӣ мебошад. яъне қонуни шикасти чӣ? қонуни шикасти рӯшноӣ. мегӯяд ки фарз кардем аз ҳамин ҷо агар мо нури рӯшноиро роӣ кунем, ин ҷо агар хатти нормалӣ бошад, чӣ хеле гуфта будем? хатти нормалӣ. мегӯяд ки ҳамин нури афтанда наздик шудан ба хатти амудӣ гуфта хатти нормалиро дар назар дорад. каме мегӯяд самташро чӣ мекунад? самташро аз рӯи қоида бояд ин хел мерафт, лекин самташро чӣ кард? иваз кард, камтари тараф омад. ба ҳамин хотир мо мегӯем ки ин қоидаи шикаст чӣ аст? қоидаи шикасти рӯшноӣ. 415. рӯшноии сафеде ки аз призмаи шишагӣ мегузарад ба 7 ранги басумат дарозии мавҷашон гуногун ҷудо мешавад. ин ҳодиса чӣ ном дорад? яъне ки ҳодисае ки дар ин ҷо нишондиҳандаи шикаст аз басумат ё ин ки дарозӣ вобастагӣ дорад. ин ҳодиса кадом ҳодиса буд? ҳодисаи дисперсияи рӯшноӣ мебошад. яъне ки таҷрибаро аввалин бор вақте ки Ньютон мегузаронад, таҷриба ном дорад дисперсияи рӯшноӣ. вақте ки рӯшноии сафедро аз призма мегузаронад, фарз кардем ин призма бошад, рӯшноии сафед аз призма гузарад, ба 7 ранг тақсим мешавад. яъне ки ҳамон 7 ранг ки мо дорем, масалан сурху, норинҷиву, зарду, сабзу, осмониву, кабуту бунавш, ҳамашон ҳамон 7 ба ҳамин ҷо дохил мешавад. яъне ки ҳамонро дар кадом таҷриба маълум карда шуданд? Дар таҷрибаи дисперсияи рӯшноӣ. яъне ки ҳодисае ки мавҷ будани рӯшноиро исбот мекард. 416. интерференсия дар кадом мавҷҳо мушоҳида мешавад? ғайр аз оне ки масалан мо интерференсия фарз кардем интерференсия ва дифраксия ҳамин ҳодисаро мо дар оптикаи мавҷӣ мегузарем. ғайр аз ин дар оптикаи мавҷӣ ин ҳодисаҳо низ дар гӯем аслан дар механика низ дида мешаванд, гӯем дар ҳодисаҳои садоӣ низ дида мешаванд. ба ҳамон хотир фақат мо гуфта наметавонем ки дар рӯшноӣ ба амал меояд ин ҳодисаҳо. ҳам дифраксия, ҳам интерференсия мо мегӯем ки дар мавҷҳои механикӣ ҳам дида мешаванд, дар садоӣ ҳам ва дар электромагнитӣ ҳам дида мешаванд, яъне ки рӯшноӣ. барои ҳамон ҷавоб мешавад варианти А. 417. ҳодисаи ҷамъшавии ду мавҷ ки дар натиҷаи он манзараи пурқувватшавӣ ва сустшавии лабшаи рӯшноӣ мушоҳида мешавад. ин ҳодиса яъне ки қоидаи интерференсияи рӯшноӣ мебошад. мегӯяд ки ҳодисаи ҷамъшавии ду мавҷ, яъне ки шумо дидед ки дар куҷое ки ҳамин ҷамъшавии ду мавҷ ё ин ки болои ҳамхобии ду мавҷ, вақте ки ду мавҷ ба якдигараш ҷамъ мешавад ё ин ки якдигарро суст мекунанд ё ин ки пурқувват мекунанд, ин ҳодисаи чӣ мегӯянд? Интерференсия мегӯянд. таҷриба ном дорад чӣ? Интерференсия.
дифраксия дар кадом мавҷҳо мушоҳида мешавад? Чило ки навака гуфта будем, интерференсия нест, дифраксия нест, дар мавҷҳои механикии садо ва чи электромагнитида мешавад. 419 барои ислоҳ намудани наздикбинӣ яъне ки чи миопия, наздикбинӣ ё ки миопия, кадом линзаро метавон истифода бурд? барои наздикбинӣ мо одатан ба одаме ки масалан бемории наздикбинӣ дорад, барои фаҳмидан, барои хубтар фаҳмидан ҳамин мисолро, мисоли дигараш мепурсад ки барои дурбинӣ, ҳам наздикбинӣ ҳам дурбинӣ дар ҳамин ҷо мегӯем барои чи кадом намуди одам чӣ гуна масалан айна қабул мекунад, ба хотири чи? Бинед, як бор такрор мекунем. Хай мо дорем одами дурбин, дорем одами наздикбин, одами чи? Наздикбин. хай боз масалан одами солим дорем. Одами солим дар одами солим масалан айнак умуман лозим нест, ба ҳамин хотир айнак қабул намекунад. Айнак мес қабул кунад айнакое ки масалан гӯем қоя будкаш ба 0 баробар аст, яъне ки ба 0 баробар аст. Фақат барои масалан барои компютер кор ва дигар кор. Дурбин ва чи? Наздикбин. бинед, одами дурбин гуфта кадом одам мегӯянд? Одами наздикбин гуфта. Дурбин яъне ки дурро мебинад, наздикро намебинад. Дурбин яъне ки дар ҳамин ҷо бояд дурро бинад, яъне ки масофаи биниш беҳтаринаш, яъне ки масофаи конии ҳамин чашмаш чӣ шудааст? Зиёд шудааст. яъне ки масофаи биниши беҳтарин, аз рӯи қоида агар гӯем, ҳамин масофаи биниши беҳтарин дар одами солим ба чанд баробар аст? Ба 25 сантиметр баробар аст. яъне ки 25 сантиметр ё ин ки чанд? 0,25 метр. дар одами солим ба чанд баробар аст? Ба 0,25 метр ё ки 25 сантиметр. хай ё ин ки гуфта метавонем ки масофаи биниш беҳтарин масофаи конӣ мебошад. хай ана акнун мо агар одами солимро қувваи оптикиашро ёбем аз рӯи формула 1 тақсими 0,25 чандро медиҳад? ҳисоб кунем агар 100 тақсими 25 чанд мешавад? 4 диоптрия. ана акнун бинед, дар одами солим ҳамин нишондорро бояд мо аз ёд донем. таҷриба ба таври формулаи исбот карда метавонем хубтараш дар ёд гирем беҳад хуб мешавад. 25 сантиметр, яъне ки 25 сантиметр маънои онро дорад ки ҳамин одам ҷисмро гӯем дар ҳамин сарҳад 25 сантиметр агар бошад хуб мебинад. яъне ки 25 сантиметр ҳамчун стандарт қабул шудааст. дар одами солим 25 сантиметр аст, қувваи оптикии одами солим ба чанд баробар аст? Ба 4 диоптрия баробар аст. яъне ки мо дурбин наздикбинро бояд маълум кунем. дар дурбин масофа зиёд шудааст. яъне ки бинед, эли биниши беҳтарин, масофаи биниши беҳтарин зиёд шудааст нисбат ба чӣ? Нисбат ба 25 сантиметр. чили ки аз формула мебинед қувваи оптикӣ ва F баргашт мутаносиби чапанд. агар F 25 сантиметр зиёд шуда бошад, яъне ки D дар ҳамин ҳолат аз 4 диоптрия чӣ мешавад? Кам мешавад. дар одами наздикбин бошад баръакс. дар одами наздикбин бинед, наздикбин наздикро мебинад вале дурро намебинад. яъне ки наздикбин чӣ гуна мешавад? дар наздикбин масофаи биниши беҳтарин хурд аст аз 25 сантиметр, вале қувваи оптикӣ калон аст аз чӣ? Аз 4 диоптрия. яъне ки аз ҳамин ҷо гуфта метавонем ки одами дурбин қувваи оптикияш паст шудааст, одами наздикбин қувваи оптикияш чӣ шудааст? Зиёд шудааст. аз ҳамин ба ҳамин хотир гуфта метавонем ки одамҳои наздикбин, яъне ки одамҳои наздикбин кадом одамҳоро мегӯянд? одамҳои наздикбин гуфта одамеро мегӯяд қувваи оптикӣ чӣ шудааст? Қувваи оптикияш зиёд шудааст. барои он ки мо қувваи оптикиро кам кунем, яъне ки ба чанд баробар кунемаш? Ба 4 баробар кунем, бояд ҳамун зиёд шударо кам кунем. ба ҳамин хотир очкии манфӣ метиҳем. яъне ки зиёд ки шудааст, мо бояд минус кунем. яъне ки зиёдро минус кунем, ба чанд баробар мешавад? Ба 4 баробар мешавад. фарз кунем ба 5 баробар аст қувваи оптикияш, қувваи оптикии одам ба 5 диоптрия баробар шуд. мо барои он ки ҳаминро ба 4 баробар кунем, мо бояд онро чӯ кунем? Рақами 5ро. аз рақами 5 1-ро тарк кунем. ба ҳамин хотир ба одаме ки қувваи оптикияш ба 5 диоптрия баробар аст, мо айнак тавсия медиҳем ки ба чанд баробар аст қувваи оптикии айнак? Ба -1 баробар аст. -1 диоптрия. яъне ки ба одами наздикбин мо айнаки тавсия медиҳем ки линзааш линзаи фурӯхамида бошад ва қувваи оптикияш ба чанд баробар бошад? Ба -0,5 диоптрия. ҳатман бояд мо донем ки номи дигари ҳамин линзаи фурӯхамида линзаи манфӣ аст. барҷастаро мусбат мегӯем, фурӯхамидаро чӣ? Манфӣ мегӯем. яъне ки варианти Б. айнан ҳамин савол барои ислоҳ намудани дурбинӣ кадом линзаро истифода мебаранд? Дурбин яъне ки дурро медид, наздикро намедид. яъне ки қувваи оптикияш суст ки бошад, мо як линзае метиҳем ки қувваи оптикияшро зиёд кунад, яъне ки линзаи мусбат медиҳем. мусбат чӣ? яъне ки зиёд мекунад мусбат. фарз кунем қувваи оптикияш ба 2 баробар аст, барои он ки ба 4 баробараш кунем, мо ба он чӣ медиҳем? яъне ки очкие медиҳем ки ба +2 баробар аст. очкие ки масалан очки қабул мекунад ки ба 2 мусбат, яъне ки +2 баробар аст қувваи оптикияш. линза бинед, линзаи ҷамъоварандаи қувваи оптикияш +0,5 диоптрия, яъне ки ҷавоб мешавад варианти чӣ? Варианти С мешавад. масофаи биниш беҳтарин чашми солими одам, яъне ки чашми одами солим дар аз рӯи қоида бояд чанд сантиметр бошад? 25 сантиметр бошад. чили ки пештар гуфта будем 25 сантиметр. масофаи биниши чашми одами дурбин аз 25 сантиметр чӣ шуда буд? Зиёд шуда буд. бинед, на пештар гуфта будем, яъне ки масофаи биниш беҳтарин одами чашми дурбин аз 25 сантиметр чӣ шудааст? Зиёд шудааст. аз наздикбин баръакс.
хай масофаи биниш беҳтарин чашми одами дурбин яъне ки аз 25 сантиметр зиёдтар мешавад. Варианти чӣ? Варианти д. қувваи оптикии линзаи дараст тасвирёфтаро ёбед. хай барои қувваи оптикӣ рафтан мо бояд дар инҷо чӣ кор кунем? хай мо формула дорем. Формулаи қувваи оптикӣ. Қувваи оптикӣ формула дорад d баробар 1 тақсими f хурд ҷамъи 1 тақсими d хурд. хай бинед дар шарт масала d хурдам ҳаст, f хурдам ҳаст. хай рақамро монда кор мекунем. 1 тақсими f хурд чанд аст? 0,2 ҷамъи 1 тақсими d хурд ба чанд баробар аст? Ба 0,1 баробар аст. хай мо агар 0 хат занем боло мебарем, 0 хат занем боло мебарем, 10 тақсими 2 ба чанд баробар аст? Ба 5. хай яъне ки 10 тақсими 1 ба чанд баробар аст? Ба 10 баробар аст. ҷамъ кунем агар чанд мешавад? 15 диоптрия. яъне ки қувваи оптикии линзаи зерин ба чанд баробар будааст? Ба 15 диоптрия баробар будааст. қувваи оптикии айнаки одаме ки нуқсони дурбинӣ дорад ба плюси 2,5 диоптрия баробар аст, масофаи конунии линзаи айнакро муайян кунед. дар шарти масъала дода шуда аст қувваи оптикӣ чӣ мепурсад? Масофаи конунӣ мепурсад. яъне ки мо формула дорем f баробар 1 тақсими d. 1 тақсими 2,5 явери агар тараф барем 10 боз яно лига агар тирем дар инҷо 250 100 агар тақсими 250 кунем мешавад чанд? ҳисоб кунем агар мешавад 0,4 метр. хай 0,4 метр дар шарти масъала метрро бо сантиметр овардааст. яъне ки барои ба сантиметр гардондан ман бояд ададамро зарби 100 кунем. 0,4 зарби 100 кунем чанд мешавад? 40 сантиметр мешавад. яъне ки дар ҳамин ҷо масофаи конунӣ ба чанд баробар шудааст? Ба 40 сантиметр баробар шудааст. дар асл тағйирёбии самти нурҳо дар линзаи ҷавонанда тасвир ёфтааст. агар як тақсимоти масофаи конунии линза 10 сантиметр бошад, қувваи оптикии линза чӣ қадар мешавад? бинед шарти масъала мегӯяд ки ҳар як тақсимоти масофаи конунӣ дар ҳамин ҷо катак оварда шудааст. мегӯяд ҳар як катак ба чанд баробар аст? Ба 10 сантиметр баробар аст. мегӯяд чиро маълум кунед? Қувваи оптикиро маълум кунед. хай бинед чӣ кор мекунем? мо аввал бояд f-ро маълум кунем, баъд аз рӯи f чиро маълум кунем? d-ро маълум кунем. мо формула дорем d баробар 1 тақсими f баробар 1 тақсими. хай мо f-ро акнун чӣ гуна меёбем дар инҷо? бинед хай f дар ин ҷо истодааст. мо аз маркази линза ҳисоб мекунем катакҳоро. чандто тақсимот аст? яъне ки чандто катак аст? 1 то 2 то 3 то 4 то 5 то тақсимот аст. ҳар як тақсимот 10 сантиметри, яъне ки дар он 5 тақсимот ки бошад, дар он чанд мешавад? f 50 сантиметр мешавад. яъне ки f-ро мо чӣ гуна маълум кардем? гирифтем тақсимотро зарби ҳар яктоаш кардем, ҷавобмон чанд баромад? 50 сантиметр ки ин баробар аст ба чанд? Ба 0,5 метр. яъне ки масофаи конунӣ ба 0,5 метр баробар аст. қувваи оптикиро агар ёбем ба ҷои масофаи конунӣ мемонем 0,5. хай ҷавоб мешавад чанд? ҷавоб мешавад 2 диоптрия. хай ҷавобом ба чанд баробар шуд? Ба 2 диоптрия баробар шуд. домаш қувваи оптикӣ мегӯяд қувваи оптикии 4 линза ба d1 1 диоптрия, d2 2, d3 4, d4 ва 10 диоптрия баробаранд. масофаи конунии кадом линза аз ҳама зиёдтар аст? мо пешина гуфта будем ки масофаи конунӣ бо қувваи оптикӣ чӣ гуна мутаносибият доранд? Мутаносиби чапа мебошанд. яъне ки хай гуфта метавонем ки масофаи конунӣ аз ҳама зиёдтарро ҳамон нишон додад ки қувваи оптикиаш аз ҳама чӣ бошад? Аз ҳама кам бошад. яъне қувваи оптикӣ аз ҳама камтарин ҷисми чандум дорад? Ҷисми якум дорад. ба ҳамин хотир ҷавобом мешавад чанд? Ҷисми якум. мисоле ки дар 427 аст, ин барои шумо мустақилан мешавад. мисоле ки айнан масалан кор карда будем дар було, ин ҳозир ҳамин гуна масалан шартро мепурсад. ин барои шумо мешавад мустақилна. 428 дар асл сохтани тасвири предмет дар линзаи ҷавонанда нишон дода шудааст. агар як тақсимоти меҳвари оптикии линза ба 5 сантиметр бошад, масофаи конунии линза чӣ қадар мебошад? ин мисолро мешавад ки бо ду роҳ кор кунем. якумаш масалан раҳи формулавӣ, яъне ки чӣ кор мекунем? мегирем тақсимоти ин тарафро ҳисоб мекунем, f ҳамон мебарад. тақсимоти ин тарафро кор мекунем, f мебарад. баъд аз рӯи формулае ки яъне ки пештар нависта будем, ба ҳамон монанд, ба d баробар 1 тақсими f ба ҳамин монанд аз рӯи масофаи конунии формула кор кунем, ё ин ки аз ҳама роҳи осон. бинед мегӯяд ҳар як тақсимоти меҳвари оптикии линза ба чанд баробар аст? Ба 5 сантиметр баробар аст. хай дар ҳамин ҷо агар нигоҳ кунем, масофаи конунӣ дар кадом нуқта аст? Дар нуқтаи дуюм, дар катаки дуюм. бинед аз ин ҷо агар мо ҳисобро сар кунем, хай аз ин ҷо агар ҳисобро сар кунем, якум дуюм катак, яъне ки ду тақсимот аст, ҳар як тақсимот 5 сантиметри. яъне ки 2ро агар мо зарби 5 кунем чанд сантиметр мешавад? Мешавад 10 сантиметр. ба ҳамин хотир мо ҷавобро як бора гуфта метавонем ки ба чанд баробар мешавад? Ба 10 сантиметр баробар мешавад. яъне ки бо тарзи осонаш. хай ба ҳамон монанд мегӯяд ки агар ҳар як тақсимоти меҳвари оптикии линза ба 0,5 метр баробар бошад, қувваи оптикиро маълум кунед. бинед ҳар як тақсимот 0,5 метр аст. 1 то 2 то тақсимот.
хай 2 зарби 0 5 чанд метр мешавад? 1 метр. Яъне ки масофаи кониро ёфтем 1 метр, акнун чиро ёфтам дар кор аст? қувваи оптикиро. қувваи оптикӣ формула дорад D баробар 1 тақсими F. 1 тақсими 1 баробар аст ба чанд? Ба 1 диоптрия. Яъне ки ҷавоби баровардаи мо бояд ба чанд баробар шавад? Ба 1 диоптрия баробар шавад. 403. масофаи кони линза ба 0,1 баробар аст. қувваи оптикии линзаро ёбед. чиро мепурсад? қувваи оптикии линза мепурсад. хай мисол барои шумо мешавад мустақилона, чунки формулашро пештар низ данистагем. қувваи оптикӣ формула дорад D баробари 1 тақсими F. Инро шумо мустақилона кор мекунед. 431. масофаи кони объективи телескоп F объектив мегӯяд ки F объектив масофаи конияш ба чанд баробар аст? Ба 20 метр баробар аст. хай масофаи конунии окуляраш бошад ба чанд баробар аст? Ба 0,1 баробар аст. калонкунии телескопро муайян кунед. барои мисолро кор кардан мо бояд формулаи калонкунии худи телескопро бояд донем. ҳар як асбоби оптикӣ, масалан мо дорем телескоп, дорем масалан пурбин, микроскоп, гӯем линза дорем. ҳамин асбоби оптикӣ ба худашон формулаи калонкунии худашон дорад. маҳз ҳамин аз телескопро агар мо истифода кунем, яъне ки F окуляраш ба 0,1 баробар аст. хай формула чӣ гуна мешавад? калонкунии бо G ишора мешавад. бояд формуларо кор кунем. G баробар F объектив тақсими F окуляр. F объектив дар шарти масъала чанд аст? 20 метр. F окуляр ба чанд баробар аст? Ба 0,1 баробар аст. 0ро агар хат занем боло барем, ҷавоб мешавад чанд? 200. яъне ки ҳамин телескоп чанд мартаба калон нишон медодааст? 200 мартаба калон нишон медодааст. хай калонкунии линзаи дар аз тасвирёфтаро муайян кунед. калонкунии линза бошад, боз ба худаш формула дорад. ду та формулаи калонкунии линза дорем мо. G баробар F тақсими D баробар ё ин ки аши калон тақсими аши хурд. ин ҳар ду формулаҳои чи аст? Формулаи калонкунии линза аст. хай мо формула дорем G баробар F тақсими D. дар шарти масъала мо мебинем ки F ҳамон ба чанд баробар аст? Ба 4 сантиметр. яъне ки иш 4 сантиметр. D-ш ба чанд баробар аст? Ба 2 сантиметр. яъне ки инаш 2 сантиметр. ихтисор кунем агар ҷавобмон дар охир ба чанд баробар мешавад? Ба 2 баробар мешавад. яъне ки калонкунӣ ба чанд баробар аст? Ба 2 баробар мебошад. андозаи хати предмет 2 сантиметр бошад. андозаи хати тасвири ин предмет аши калон дар линзаи калонкуниаш 5 чӣ қадар хоҳад шуд? яъне ки аши калонро маълум кунед. G5 аш чандаш? 2 сантиметр. мисоле ки форма ки дигаре ки мо нависем G баробар аши калон тақсими аши хурд буд. мо бояд чиро маълум кунем дар ҳамин ҷо? бояд ашро маълум кунем, аши калонро. мо агар аз ҳамин ҷо аши калонро ёбем, хай чӣ гуна мешавад? G зарби аши хурд. яъне ки G зарби аши хурд. G ба чанд баробар аст? Ба 5 зарби аш ба чанд баробар аст? Ба 2 сантиметр. мо агар зарб кунем ҷавобмон 10 мебарояд. воҳидашон бояд ҳатман нависем. ҷавобмон чанд сантиметр мешавад? 10 сантиметр мешавад. яъне ки ҷавоби баровардаи мо ба 10 сантиметр баробар аст. 434. айнан ҳамон формула ин мисол ва ба ҳамин монандҳо барои шумо мустақилона мешавад. яъне ки бинед G баробари 2 аст. дар шарти масъала расм аши калонро додааст. чиро мепурсад? Аши хурдро мепурсад. хай яъне ки бояд шумо аз ҳамон формула дар ин вақт чиро маълум кунед? Аши хурдро маълум кунед. хай G поён меравад, аши калон дар боло мемонад. инро мустақилан кор мекунем. 435. предмет аз линза дар масофаи 20 сантиметр ҷойгир аст. яъне ки предмет аз линза бо D ишора мешавад. агар тасвири предмет аз линза дар масофа мегӯяд, тасвири аз линза мегӯяд, яъне ки F хурд мегӯяд 40 сантиметр бошад. калонкунии линза чӣ қадар мешавад? хай формулае ки пешин ҳисоб дорем, яъне ки G баробар F хурд тақсими D хурд. F хурд ба чанд баробар аст? Ба 40 сантиметр. D хурд ба чанд? Ба 20 сантиметр. ҷавоб меборад чанд? ҷавоб мешавад 2. яъне калонкунӣ ба 2 баробар аст. хай мисоли 436 ва 437 барои шумо мустақилона мешавад, чунки формулаш ҳамашон бояд гаршон монанд аст. формулаи асосии G баробар аши калон тақсими аши хурд. масалан дар ин мисол бояд шумо маълум кунед аши калонро ва дар ин мисол маълум кунед масалан ин низ мисли ҳамон мешавад. аши калонро бояд маълум кунед. дар ҳамин ҷо низ шумо бояд аши калонро маълум кунед. домаш калонкунии линзаи тасвирёфта чӣ қадар аст? чӣ хел ки пешин гуфта будем, мисолҳо ҳамашон доир ба ҳамон формула. мисоли 438 439 ҳамашон аз ҳамон формула, яъне ки бояд бор такрор мекунем. G баробар F тақсими D якта формулаи калонкунии линза буд, якта дигараш G баробари аши калон тақсими аш худ. аз рӯи ҳамин формулаҳо мустақилона мисоли 438 439 кор мекунед. хай 440 мисол. бинед дар 440 мисол мегӯяд ки дар асл тарзи сохтани тасвири предмет дар линзаи ҷавонанда нишон доштааст. агар як тақсимот дар меҳвари оптикии линза 2 сантиметр бошад, калонкунии линза чӣ қадар мешавад? мегӯяд ҳар як тақсимот ба чанд баробар аст? Ба 2 сантиметр. мисолро мешавад ки аз рӯи тақсимотҳояш низ истифода барем, мешавад ки тақсимотҳоро низ умуман истифода набарем. бинед барои чӣ? аз ҳамин ҷо мо ҳисобро сар мекунем.
1 2 3 4 5 6 7 تا катак будааст. Яъне ки бинед f хурдамон 7 та катак, агар аз рӯи тақсимот ҳисоб кунем 7 × 2 чанд 14 сантиметр. Яъне ки инҷо баробар аст ба чанд? Ба 14 сантиметр баробар аст, яъне ки f хурдаш ва d-аш бошад. Аз ҳамин мубайн ҳавасар мекунем. 1 2 3 4 5 та тақсимот. 5 та тақсимот 2 сантиметри чанд сантиметрро ташкил медиҳад? 10 сантиметрро. Яъне ки 10 сантиметрро. Калонкуниро мо агар ёбем g баробар f тақсими d, f баробар дамон шуд 14 сантиметр, d амон ба чанд баробар шуд? Ба 10 сантиметр. Ҷавоб мешавад ба чанд баробар? 1/4. яъне ки калонкунии ҳамин линза ба чанд баробар шудааст? Ба 1/4 баробар шудааст. метавонистем ки аз рӯи тақсимот зарби 2 кунем, метавонем ки тақсими 2 ҳам накунем. Чунки 7 та тақсимотро тақсими 5 та тақсимот кунем, боз ҷавоб 1/4 мешавад. 7 тақсими 5 1/4 аст. давомаш мегӯяд ки предметҳо аз 4 линза дар масофаҳои якхела ҷойгиранд. бинед, мегӯяд предметҳо яъне ки ҷисмҳо аз линза ҳамин d-ҳо, ҳамаи d1 баробар аст ба d2, баробар аст ба d3, баробар аст ба d4. ҳамаи d-ҳо ба якаш бон баробар аст. d-ҳо ҳамашон баробар аст. мегӯяд ки тасвири предмети якум аз линза якум, яъне ки мегӯяд ки f1 фарз кардем 5 сантиметр, f2 10 сантиметр, хай f3 20 сантиметр ва f4 ба чанд баробар аст? f4 ба 50 сантиметр баробар аст. мегӯяд аз ҳамино маълум кунед ки калонкунии кадомаш аз ҳама зиёдтар аст. g баробар f тақсими d. шарти масъала мегӯяд ки d-ро ба назар нагиред. чаро? чунки дар шарти масъала мегӯяд ки d-ҳо ҳамашон ба якашон баробар аст. бинед, мегӯяд ки предметҳо аз 4 линза дар масофаи якхела ҷойгиранд. хай чиро мегӯяд маълум кунед калонкунии кадомаш аз ҳама зиёдтар аст? барои ки калонкунӣ зиёд бошад, бояд f низ чӣ бошад? f хурд низ чӣ бошад? бояд f хурд низ чӣ? Зиёдтар бошад. аз ҳама зиёдтарин ҷисми чорум дорад, яъне ки 50 сантиметр. 442. масофаи биниш беҳтарин чашми одами наздикбин чӣ қадар аст? мисоле ки пештара буд ки одами дурбин гуфта буд. дурбин аз 25 сантиметр зиёд буд, наздикбин аз 25 сантиметр чӣ аст? камтар аст. яъне ки камтар аз 25 сантиметр. хай мисоли 443. металл бо рӯшноии басомадаш 10 зарби 10 дараҷаи 15 ҳерц афканда шуд. энергияи афканишотро муайян кунед. доимии планкро 663 зарби 10 дараҷаи -34 ҷоул зарби сония қабул кунед. хай мисолро мо аз рӯи кадом формула истифода мебарем? яъне ки энергияи афканишот, яъне ки энергияи рӯшноӣ. мо формула дорем. энергия баробар h зарби ню. хай формула ки аз тарафи Макс Планк пешниҳод шуда буд. h ба чанд баробар аст? ба 663 зарби 10 дараҷаи -34 зарби басомат ба чанд баробар аст? ба 10 зарби 10 дараҷаи 15 баробар аст. хай мисолро мо чӣ гуна кор мекунем? бинед, ададҳои озодаш 10 663. 10ро зарби 663 кунем, агар дар инҷо 66 аз 10 се мемонад, зарби 10 дараҷаи анакун дараҷаҳоро мо чӣ гуна мекунем? минуси 34 плюси 15 чандро метиҳад? яъне ки мо ҳамин минуси 34 плюси 15 кунем, ҷавобаш чанд мешавад? ҷавоб мешавад минуси 19. хай ҷавоб он якин мешавад ки 66 аз 10 се зарби 10 дараҷаи минуси 19 ҷоул. хай варианти чӣ мешавад? варианти б мешавад. аҳамият диҳед, варианти б ба д б ба дигар монанданд. дар инҷо минуси 19, дар инҷо плюси 19. ба ин хотир дараҷаро низ аҳамият диҳед.